Мегӯянд, ки ганҷ дар вайрона аст. Ҳоло мо дар як зербино ҳузур дорем. Инҷо таҳхона аст, вале дар ин ҷо як ганҷе нуҳуфта аст, ки воқеан ҳам аз дидани он ҳатман ки лаззат хоҳед бурд. Ва, дӯстони азиз, ман шуморо ба осорхона яке аз ҳунармандони маъруфи кишвар, Барим Неъматуллоев, мебарам, ки воқеан ҳам дар ин ҷо осорҳои хеле пурарзиш нигаҳдорӣ мешавад. Дуруд, устод, хуб ҳастед? Хаста набошед, хаста набошед. Хуш омадед. Биёед, устод, барои ман як чи аҷиб аст. Шумо чӣ гуна ҷамъоварӣ кардед ҳамин? Аслан идеяи ҷамъоварии ҳамин гуна осорҳои қадима аз куҷо дар зеҳни шумо пайдо шуд? Аҷоибуш ҳамин, ки касби ман ҳамчун муаллим байни рассомо ки ҳаст, мо бояд ягон чиз барои кашидани чизи таърихӣ бояд дошта бошем. Ана замон сар шуд, панҷта, шашта расм мекашиданд, ман мемондам, аз асле бачаҳо мекашидам, ман богузорӣ мекардам. Ҳамин хеле зиёд шудан гирифт, зиёд шудан, зиёд шудан гирифт. Бо хушбахтона ман ба ҷо пайдо шуд. Ана ҳамин хонаи фарзандам сохт, барои ман махсус устохона кард. Ин аз як тараф, аз тарафи дигар иқдоми ҷаноби олӣ, ки бояд мо ҳунарҳои мардумиро аз нав эҳё кунем. Ана инам асос шуд манба. Шумо ҳама ҷо тавоқа мебинед, лекин тавоқ ҳаминҷа панҷта, шашта, якташ дигараш ба монанд не. Ҳар як табоқ хизмати худаша мекунад. Ино табақ ҳастанд? Ино табақ барои моҳӣ, яъне ҷурғот, дуғ, виноам мекарданд. Виноам мекарданд. Ин майдатараш. Аз чӯб ҳастанд? Аз чӯб, ҳамаш аз чӯб. Бо як чиз ки ман хотиррасон кунам: ҳунарҳои мардумӣ ба асосан се ашёи хом, се ашёи хом истифода мешавад. Се ашёи хом. Хуб. Якум ин лой, дуюм чарм, сеюм чӯб. Ана ин барои хамир аҳамияте, барои хамир якташ дигараш ба монанд не. Хамир мехезад ку, хамир дам мехезад, чор тараф нағелад, чор тараф нарезад, омада мана мехели ҷамъ мешавад. Худаш пайи хамир аст. Олимба баъд анамин сарфакорию ҳозир мардум камакак лабаш вай шавад, гирифта мепартод, лекин гузаштагои мо эҳтиёт мекарданд. И тавоқ, ин тавоқ барои қурутов, ин барои қурутов, ин муқаррарии ҳолам ҳаст. Ана вай табоқ барои оши тупа. Ин ана ина даст ба мегираму шумо ба нишон метиҳам. Вақте ки қошуқ қати ош тупа, ҳамун тупая ана бинед, ин ба вай, и ба қошуқ ба вай намеистад, меғалтад. Инҷа ба болош камака хам шудаги ку, ана бинед, ана ана бо ҳамун гап сарфакорӣ бинед, ин кафедагӣ, лекин агар тар кунад, мечаспад. Бо ман ҳамин хеле сарфакорӣ ҳолам талаботи замон. И тавоқ, тавоқи мана муқаррарие ки мо то имрӯзам давом дорад. Биёед якбора. Мутаассифона, устод, ин нави табоқҳо дигар дар ҳеҷ ҷо Амина нест. Ман гуфтани, биёед, вақт он расидааст, ки устои табақсоз ино бам аҳамиятиянд, ҳолон ки ниёгонамона бинед, чӣ хел, чанд хел вай карда мондагӣ. Яъне як тафаккури эҷодӣ дар вуҷудашон буд, ки ин гуна чизҳоро эҷод мекарданд ва воқеан ҳам хеле зебо ҳам ҳастанд. Бале, инам аз чӯб, ҳаҷман майдатар, лекин аз ҳамун намуд ҳаҷман майдатар. Яъне дар инам Ин ҷаба барои оила. Мард мерафт шудгор, ба саҳро ба кор мекард, меомад, ана ин қатӣ ва ба дуғи хунук акак мехелӣ. Ман ёдам ҳаст, падарам меомадан, мегӯяд, ки бачаам, ҳамун косаи чӯбин қати об ширин мешавад, ҳамун косаи чӯбин қати тиед оба. Аҷоиб, аҷоиб. Ана инам, ана ин махсус и як саҳифаи фарҳанги шудгори тоҷикон. Хуб. Фарҳанги шудгори тоҷикон. Ин чиз, мана бинед, чӯб чӣ қадр кӯна шавад, ҳамон қад сабук. Ин вазниниша бинед, аз чӣ бошад? Ин назарча бошад, аз чӣ бошад ин вазниниш? Ин қапқайн барои оҳу қапидан, зинда қапидан. Ин барои шикорчиё, мана мепӯшид, агар як адде пуштаю вай лағжонак бошад, агар ина мепӯшад, ана бинед, ин медорад. Вақти барфию яху. Ях, бале. Ана баъд ина чунон устокорона, чунон мустаҳкам, чунон вай кардагӣ, ки аҷоиб аст. Аз шох ҳам ҳамин шудгор ба вобаста. Ин чиз маълум, худаш нишонгир. Ҷой меред, ки санг нест, ҳеч нест, милтиқа дошта намешед ку, ба шикам хоб меред, ту милтиқа болои ҳаме мемонед, рост мекунед. Инҷа ҳамаш дар бораи шикор рафта истод. Ин чиза ман агар дастам бигирам, дигар хушам намебиёд аз ин ҷудо шавам, аз дастам монам. Аҷоиб, аз наздик бинед, аз тамошош бинед, сер намешед. Дар дохилаш дору мегирифта? Дору мегирифт, дору мегирифт. Бо берун накофта ина мегирету, ҳамун чени дору чӣ қадар кор бошад, мерезету истифода мебаред, бо болош мепӯшед. Аз чӯб, чарм болош пӯшондагӣ. Баъд мехоҳи майда қатӣ, мехоҳи чӯбину майда қатӣ гулкорӣ кардагина. И тозапарастӣ, и зебопарастии мардуми тоҷик, зебопарастӣ аст. Мана бинед, мана оли бузғола бинед. Ана як сол, ана 2 сол, ана 3 сол, ана 4 сол, ана 5, 6, 8 сол месабзад. Баъд 8 сол мемонад аз ҳама чиз. Баъд мерад, як ҷои мушкилгузар ба меистад, ами хеле то мурданаш, баъд меғалтад, мемурад, мехӯрад ваю. Баъд инҷа ба савол ба меомад: чаро масофа байни ин солҳо ҳар хел аст, дарозу кӯтоҳ? Чаро? Барои оне ки ман ҳаминҷо ин ҳайни ҷавонияш куҷо хоҳад, чӣ хоҳад, мекунад. Баъд оҳиста оҳиста бо ман ҳамин сол майда. Барои чӣ? Барои оне ки ё ярадор шуд, ё мумкин ки бемор шуд. Ярадор, бемор ё хушксолӣ. Ба ҳамин хотир камтар. Кам авҷ мегирад. Ана боз зӯроварӣ қадими хеле буд, барои ҳамин масофа ҳар хел. Ман ҳамин чӯба ман агар ара тиед, маълум кун ваяш, ҳар солаш. Ана ин ваяш. Хай, ин шох, ин шох, ин ғулоф бурин. Шох худаш мана вай. Ин. Ин барои ҳамин ин ҷамъ мекунад, ҷамъ мекунад, мешканадам, рафта мегирад. Ин ба майна вобаста аст. Ин мана шох худаш. Пашма шона мекунад. Ана мондаст, намудем. Пашма шона мекунад занако, анаме хеле шона мекунад. Баъд бо як вазифаи фахрӣ дорад ин. Агар хона ба духтар ба дунё биёд, таваллуд шавад, ин чӯб қатӣ аз чизи хона анами хеле ҳамун чӯбча қатӣ мебироранд. Анакунун бинед, ин анъана Кавказ ба ҳаст, ин анъана Прибалтика ба аст, ин анъана дигар давлатҳо ба аст, лекин ваё оташ қатӣ мепаронанд, Кавказ тир мепаронад. Тоҷик аз сабаб оне ки ба тиру туфанг кор надошт, лекин ҳамин анъана ба воситаи ҳамин чиз духтар агар тавлид шавад. Ана ман мисол ӯ намуна ман ба тиед. Ана ман дарса ҳамин қатӣ тайёр кард. Ин чароғ аст. Ман дарса ҳамин қатӣ тавор мекардам. Ин кунҷора, донаи зардолуя равғанаша мебурану кунҷораш мемонад ку, ан ҳамуна мечаспонану баъд дар мегиронед. Ина сутуни хона ба мемонед, баъд месӯзад. Мо ҳаминҷа дарс мекардем. Агар хоҳед баландтар шавад, ин хеле мекунед, бисёртар месӯзад, болотар кунед, бо камтар эконом мекунед, бо камтар. Хай, баъд мана михели шамба гузаштему, дигар чизу, дигар чизу, дигар чизу, мана то инҷа расидем. Ва имрӯз дигар ино ҳамин чизои оҳанин деҳа ба намекардан, ино шаҳр ба мекард, ино косибои шаҳр мекарданд. Ана ина кун, шам аз равған, аз дигар чиз, дигар чиз, манамун хелеам аз дидед, ина боз зеботар кардагӣ. Ана ин бо як содатар хеле, лекин ҳамун чиз ин худашам хизмат. Сиёчароғ меган ина. Сиёчароғ, исмашро шунида будам, вале бори аввал. Чавгонбозӣ аст? Чавгонбозӣ. Аҷиб. Ман барои чи ин моли тоҷико ҳаст, ин моли, чунки дар бораи ин Умар Хайём бисёр навиштагӣ, аз Фирдавсӣ. Ҳатто як майдони хеле калони чавгонбозӣ дар Карон низ пайдо карданд. Бале, бале, ман худам вақти ҷавонӣ ба тирамо ки шуд, тирамо замин холӣ мешад ку, кӯҳистон ба нест ку, замин бекора холӣ мешад. Баъдан ҳамин қати мардҳо команда. Аз пӯст сохтагӣ? Аз пӯст сохтагӣ, дохилаш ба пашми гӯсфанд. Аҷиб. Ман гуфтам ку шумо ба ашёи хом ин чарм, чӯб, лой, ҳама чиз мекард. Мо ба ин ҷуроб ҳозир бисёр инкишоф ёфтагӣ, лекин ман устоҳо ба муроҷиат мекунам. Ҳамаи устоҳо ки ин корро мекунад, бонувони муҳтарам, ина бобоамон аз пашм мекард, худаш ранги табиӣ медод, мебофт ва ин ба талаботи зиёд буд. Хориҷа омадам, ин чизи шерсть, чизи пашм гуфта тала мекарданд. Ҳозиро роҳи осон, роҳи кӯтоҳ пеша гирифтагӣ, тайёр риштая мегиранд, риштаи синтетика вай мегиранд, мекашанд ва ҳеҷ кас ба дар кор нест. Баъд ваям. Баъд ин гарм нигоҳ медошт. Гарм нигоҳ медошт, гарм нигоҳ медошт. Ана ман ҳамина махсус гирифтам, ки бонувони муҳтарами мо, илтимос, майлаш мушкилтарам бошад, нархаш қимат кунеду, лекин ҳамун чизе ки бобомон карданд, ҳамуна ҳифз кунанд. Ҳамуна идоматие. Воқеан. Хуб, ва шумо ки устод эҷодкор ҳастед, як нафар шахси рассом ҳастеду бештар бо эҷоду бо санъату бо ҳунар сару кор доред, фикр мекунам ин тахаюли эҷодии шумо инҷоро ба ин гуна як ҷои зебо табдил дод. Воқеан ҳам хеле ҷои аҷиб аст. Мана ин чизо моли тоҷико аст. Ман мехоҳам ҳар якино, ҳар якино, ман мехоҳам, урусо матрёшка мегӯянд, майда кало, ман мехоҳам ки аз замин ан ҳамун чиза иҷа барои ин албатта чашм хаинаша нук сор кардан дар кору, баъд хурд, калон, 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 калон мехели идома метиҳед, ба зеб мешавад, сабукак ваякак. Баъд ан ҳамин чизоя и хеле умри дароз дидагӣ. Ман шумо дар ибтидо гуфта будам, ба фикрам, ки солҳои 50 Душанбе ба 3 моҳ замин барфпӯш буд, 3 моҳ. Ҳозир ман мебинам, Сафедара ба ана то ҳаминҷа ғарқ мешану зур зада. Тоҷики мо барои барф барои барф ғӯта назадан ин гуна назадан ина гирифта, тайёр карда, мондагӣ мепӯшад ва мерад. Ман ҳаминам чанд хел аст. Хай, ин чизо қола барои мардона, занона ва барои пойафзол. Ҳозир пойафзол ба мерасем. Хуб. Ана ин чиз тоҷик ҳозир калуш мепӯшанд ку, ин қатъи зимистон лой вай ба меомад, пешхона ина мекашид, пешхона ба ю маъсих қатъи медаромад. Аҷиб. Ана инам чанд хел и чизо. Ман ҳамин чизи сабукак нахоҳам, ин ҳозир накунем. Ҳозир пластикиаш аст. Алюминиевӣ кардагӣ ва қатъ мешад, мемонад. Ина бинед, чӣ хел устувор, мустаҳкам, лағжона. Чуба мехеле намекунад? Воқеан. Лекин инҷо ба фаромӯш накунанд, зебу зинатиам. Ана барои турист мешавад. Моли аҷоиб. Воқеан, воқеан. Ин чизам бинем. Ин, устод. Ана мардум аз Италия сланц меган. Э, ин фал, ана тоҷик, тоҷик чанд Шаклаш, қолабаш айнан моли мо аст, воқеан. Даъвогар ҳастем. Воқеан, воқеан. Ана ин попӯшакҳо бинед, мардона, занона, барои шикорчӣ, барои моҳӣ, барои вай. Ана чанд хел пойафзол кардагӣ. Ин дастпӯшак, дастпӯшак, лекин барои сайру гашт нею, дастпӯшак барои дарав кардан, хору вай нағалтадагар. Ана ин мардона, ана занона, занона бо зебои вай, бо иққатӣ мебандад албатта. Аҷиб. Инҳо чӣ ҳастанд, устод? Хеле аҷиб. Ин худаш Хеле сабук ҳам ҳастанд. Сабук, ин дам мекунад, хуб дам мекунад. Ин чӣ гӯям, ина биё гӯем, ин транспорт обӣ ин. Барои шино кардан. Барои шино кардан, барои шино кардан ӯ тараф истад, барои аз дарё дарёи убур кардан. Аҷиб. Иққатӣ мегузарад, агар зану кӯдаку бору вазнин се чорта бо ҳам мебанданд, се чор, баъд як шахсе шиновар аст, вай идора мекунад, аз дарё мегузаронад. Баъд унҷо мана ин аз санг аст. Ин аз санг аст. Ҳамун вақтам, ҳамун вақтам тоҷик, бинед, надошт ку дастгоҳи ҳозира борин. Ана ҳамун як дасту вай қатӣ мин аз санг месохт, боз зеб медод, бинед, зебо, боз зеб медод, боз зеб медод. Аҷиб, хеле аҷиб, аз санг аст. Ваёш хай аз чиз, ваёш аз гил. Баъд ман ҳамин чизо ба Сабадбофӣ аст. Хеле шаклаш аҷиб аст, устод. Ҳамина агар вай кунед ба тариқ ҳозира махсус анамин шохчой вай қат агар хушрӯ кунед, ту зеб мумкин чанд рангам, чанд хел вай мекунед, пӯстша тарошида вай мекунед, ба зеб кунед, агар барои туристҳои на ин ки хориҷӣ, барои тоҷикҳои худамонам аз шаҳр чаккаю ину ваю харида деҳа ба бурдан, ҳамина пуштора мекунед, ба ҳазур ҳеҷ чиз зарар наме, дуға мумкин, чакка мумкин, ана ҳама чиз монда мумкин. Инам бояд аз ҳамин шохчаҳо шавад ку, аман ина тахминан вай кардагӣ. Аҷиб, аҷиб. Ана ин ченкунак. Аз чӯб аст. Манам як хел ҷоба ман гуфтам ку шумо ба дар ибтидои ваям ки падарам доим мегуфтанд, ки бачаам, ҳазамун косаи чӯбин об тиед, ки вай маззаш дигар аст. Ана ҳазамино чаро намекунад ҳамун табоқфурӯшо? Бо аҷоибиш ҳамин ки ҳозир дастгоҳ аст ку, якумаш, дуюмаш, манам ин хеле аз чиз асосӣ боқӣ мондагия вай кунанд агар. Воқеан олӣ мешавад. Бо ин, устод, фикр мекунам, гандуму зироату ин чизҳоро чен. Гандум ғалаворӣ, якташ 4 кило. Аҷиб. Домуло айнибам ҳаст ку, ман ин, ман ин рас вай 4 кило, чорта аз ин, ин 4 кило, чорта аз ин як пуд, як пуд. Мегуфтанд 10 ман. Ана. Аҷиб, бори аввал мебинам, хеле аҷиб. Ана ино чизҳои сабатин, чизҳои сабатин. Ана ман ҳамун чиз махсус ман ба ғанимат аст, ки ин аз хонаи устод Мирсаид Миршакар. Ин аз зебогиша бинед охир. Қафас. Ин аз тамошош сер, ин масофа байни як хел, 1 миллиметр вай нест. Баъд хел ҳамашон параллел нами хели рафтагӣ. Иноя бинед, тунукию сабукиша бинед. Ҳама аз чӯб аст. Ҳамаш аз чӯб. Дари даромада бинед барои кав. Воқеанам хеле. Ин дар даромад нею, даромад баромад аз тагу, ин барои ғизо хӯрдан. Обу чой, чою. Аҷиб, аҷиб. Ана ин ғалбер, инам ҳамин хели. Ана бинед масофа байна инома. Аз чӯб аст комилан. О, аз чӯб, аз чӯби сафеддор мекунад ина. Сафеддор мана барои ҳамин, чунки вай қатъ мешавад, мулоим ку. Бале, аҷиб. Ҳамин чизо. Воқеан, дасти шумо дард накунад, устод. Инҷо ман бо як таърихи хеле аҷиб рӯбарӯ шудам. Дар бораи баъзе аз ин, масалан, бозёфтҳое, ки дар инҷо шумо ҳифзу нигаҳдорӣ мекунед, мо фақат дар китоб хонда будем. Масалан, ҳамон ашёҳое, ки масалан барои шиноварӣ. Ё аз муаллим шунидед? Воқеан, аз китобҳо, масалан, аз асарҳои устод Айнӣ ва аз адабиёти классик бештар дар ҳамин гуна китобҳо хонда будем, вале имрӯз ман бо чашми худам дидам ва хеле заҳмати зиёд, фикр мекунам, барои ҷамъоварӣ сарф шудааст ва барои шумо барор мехоҳем. Воқеан кори шумо арзанда аст ва ҳар нафаре, ки дӯстдори таърих аст, дӯстдори ҳамин гуна ҳунарҳои мардумӣ аст, хуб, даъват мекунем, ки омада бо чашми худ бибинанд. Хаста набошед, барори кор ба шумо. Ташаккур.